устод, як ҳадиса хонда будам аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки агар дар намози ҷамоат байни сафҳо фосила бошад, намоз фосид мешавад. мо имрӯз аксарияти ҷамоатҳоро мебинем ҳамин фосила вуҷуд дорад. На китф дар китф мерасад, на поча дар поча мечаспад. оё устоди азиз ҳамин намоз фосид мешавад ё ки ҳадис заиф аст? Не, ҳадис саҳеҳ ҳасту намоз фосид намешавад, намоз макрӯҳ мешавад. лекин масалан як одам агар худаш дар сафи алоҳида хонад, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дагӣ ла солата лимунфаридин халфа саф, намоз надорад он одаме ки дар қафои саф худаш саф кашидааст. ина баъзе уламо мегӯянд ки намозаш тибқи ҳамин ҳадис мазҳаби аҳмад аст, ботил аст, аз нав хонад. ва баъзе мумкин намозаш дуруст аст мегӯянд, лекин ба ҳар ҳол намозаш ба фосид шудан наздиктара. Танҳо ҳаст, як худаш танҳо дар саф меистад. баъзе одам мебиёд ки сафҳо пур аст, як худаш меистад, мегӯянд намозаш ботил аст. аммо агар ду нафар бошад, намозаш дуруст аст. дар як саф ду нафар бошад. фарз кардем дар як саф ду нафар ба ҳамдигар ҷавз истодиянд, мобайни ин одаму дигар одам як ваҷаб ду ваҷаб ҷои холигӣ ҳаст, он одам ба дигар саф пайваст аст, масалан байношон ҷои холигӣ аст. хуб, намозошон дуруст аст, лекин макрӯҳ аст. ин корро бояд накунанд. сафҳои пур кунанд, аввал сафи пеш, сипас сафҳои баъдӣ, сафҳои дуруст гиранд. лекин агар ҳамин хел ҷоҳои холигӣ монад, намозаш дуруст аст, вале макрӯҳ аст, яъне намозаш дорои нақс аст, камбудӣ дорад. намоз аз Салому алайкум ва раҳматуллоҳи шарт не ки намоза аз нав дуюмборо хонад. лекин аҳамияти барои сафҳо аҳамиятитон. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам то сафа рост накунад аллоҳу акбар намегуфтанд. сафҳои ҳатто дар байни сафҳо гашта сафа рост мекарданд.